салому алейкум дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик. ба канали мо хуш омадед, лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. рафтем. либосҳои босифат бо афзолҳои чармини тоза барои нафароне ки ба сифат диққат медиҳанд ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон даставка дорем. барои заказ кардан дар WhatsApp рӯи экран будан нависед ва дар Telegram каналмон обуна шавед. ҳаррӯза борҳои навро пешниҳод мекунем. ссилка дар комментария. чӣ гуна ки ҳамагон медонем, дирӯз варзишгари тоҷик Самандар Муродов бо варзишгари бразилиягӣ Лукас Сампайо дар лигаи UAE Warriors дар Абу-Даби баромад карда, рақибашро бо тасмими доварон шикаст дод. пас аз муҳориба Самандар дар инстаграми худ чунин навист: ассалому алайкум ба ҳама. алҳамдулиллоҳ, бо раҳмати Аллоҳ ман тавонистам дар як муҳорибаи муҳим барои худ пирӯз шавам. мутаассифона бо сабабҳои бекористии тӯлонӣ ва сабабҳои муайян ман худро пурра нишон дода натавонистам. бо дастаамон муҳорибаро аз назар хуб гузаронидем. ҳама хатогиҳое ки дидем худо хоҳад ислоҳ мекунем. ташаккури зиёд ба ҳама барои дастгирӣ ва таваҷҷӯҳе ки ба ман доред. инчунин Самандар миннатдории худро ба тамрингарон ва спонсоронаш расонид. дар ҳақиқатам Самандар дар ин муҳориба бо сабабҳои муайян худро пурра нишон дода натавонист, аммо ба ҳар ҳол намонд ки ҳариф ӯро шикаст диҳад. мо бошем ба Самандар аҳсан мехонем ва мегузарем ба хабари навбатӣ. бои Муин Ғафуров бар зидди Тейлор Лапилус ки бояд 2 сентябр дар Франсия баргузор мешуд, бекор карда шуд. сабабаш бошад сафорати Олмон визаи варзишгари тоҷикро ба таърих меандозад, яъне муҳлати додани визаро дароз мекунад. аз ҳамин сабаб ин муҳориба байни варзишгарон бекор карда шуд. дар айни замон дастаи Муин дар ташкили муҳориба дар чорабинии UFC 294 дар Абу-Даби кор карда истоданд. ба ҳар ҳол мо аз Муин муҳорибаҳои тамошобобро интизор хоҳем шуд. Осимхон Раҳмонов дар бораи муҳорибаи эҳтимолии бо Аъзам Ғафуров дар финали Гран-прии Лигаи СА изҳори назар кард. ман чунин мегӯям: аввалан ман бояд бар зидди Азамат ғолиб бароям ва ба ман дар Инстаграм ва дар кӯча ҳама савол медиҳанд ки ту бо Аъзам муҳориба мекунӣ, шумо кӯ ҳамватан ҳастед. чунин мегӯям: ин варзиш аст, ман метавонам бо ӯ муҳориба кунам ва боз сари як дастархон нишаста чой нӯшем. чӣ гуна ҷанг накунем? ин тиҷорат аст, дар тиҷорат дӯстӣ нест. инчунин Осимхон дар охири суҳбат миннатдориашро ба ташкилкунандагони Лигаи СА барои чунин имкониятҳо расонд. шумо чӣ дӯстон муҳориба байни Аъзам Ғафуров ва Осимхон Раҳмоновро дидан мехоҳед? дар комментария ҳатман фикрҳоятонро нависед ва мо бошад бо шумо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр.